бо ширкати Равшани Кулоб ва Истиқлоли Душанбе оғоз мекунем. ҳоло дастаҳо дӯстони гиромӣ ба майдон меоянд ва бояд гуфт ки Истиқлол дар бозиҳои чемпионати Тоҷикистон ва ҳамчунин ҷоми Тоҷикистон ба ин ҷо меомад. Гол мезанад ва бозингари беҳтарин ҳисобида мешавад. Имрӯз мо шумо ҳунари ӯро хоҳем. Барои ин тӯб хеле пуршидат аст ва мо инҷо мебинем Сафар Каримовро ва ма Сафар Каримовро зада аз пой меафсонанд ва ҳоло довар ҳуштагам мезанад ки инҷо Ваҳдат Ҳанонов қоидаи бозиро вайрон карда. Ҳасан Рустамов худ нишон медиҳад ки ӯ бояд зарба занад. Футболбозони дастаи Равшан дар назди майдони дарвоза бисёр зарбаи олӣ ва бисёр ҳам маҳорати олии Рустам Ятимов баъди зарбаи Ҳасан Рустамов бубинед бори дигар чӣ гуна як зарбаи олие зада шуд ки ҳуҷуми худро бисёр ҳам пурқувват мекунад. Амирҷони Фаррухзод буд боз як партоби дигар боз як имконият ва тӯб бори дарвоза мешавад. Гол дӯстони гиромӣ. Як бар сифр бори дигар мебинем тӯб. Бале ин зарба ҳуҷуми дастаи Истиқлол имконият дорад ва зарбаи пеналти таъин мешавад. Ҳасан Рустамов дар ин ҷо қоидаи бозиро вайрон кард ва Истиқлол метавонад аз ин ҷо зарбаи пеналти зананд. Муҳаммадҷон Раҳимов буд ки дар майдон ҷоми Тоҷикистон имкон дорад ки бозиро натиҷаашро мусовӣ гардонад. Зарба зада мешавад аммо Рустам Ризоев офарин. ҳоло як ҳолати дигар вале хуб истифода бурданд вале тӯб ворidi дарвоза мешавад. Марко Милич аст. Рустам Ризоев бармегардад. Баъд довар ҳам хабар медиҳад ки қисми аввали вохӯрӣ байни дастаҳои Равшани Кулоб ва Истиқлол бо натиҷаи баробарӣ 1-1 хотима ёфт. Тоҳои хеле зиёд ист дар бозӣ хеле зиёд аст. Қоида вайронкунӣ хеле ҳам зиёд. Хуб Тавризи Давлатмирро ёфтанд ки аз канори чап хеле зарбаи дақиқу нишонрас ҳам мезанад бо ҳамон сӯ ва ҳоло боз як ҳуҷуми дигар ва ин ҷо тӯби дуюм ворidi дарвоза мегардад. Бори дигар инҷо муҳофизатгирон дар ҳақиқат ӯро танҳо гузоштанд ва умуман Рустам Соир Равшан бори дигар боз Зокир Абдулхайров бори дигар ва пеш меравад бо Ҳасан Рустамов. Ҳасан Рустамов аз дур зарба мезанад ба гол. Гуфтам пешгоҳӣ накунем. Ҳасан Рустамов ҳамаи бозигарони дастаи Истиқлол дар нимаи майдони худ ҷой гирифтанд то ки хато накунанд. Аммо бубинед зарба аз масофаи дур боз кор кард. Аз марзи ҳамон майдони назди дарвоза як тақрибан 5 сантиметр дурунтар ва инҷо Зокир Абдулхайров ҳам оне ки иваз шуда буд бисёр ҳам олӣ Ҳасан Рустамовро ёфт ва Лигаи Чемпионҳои Осиё аз бозиҳои гурӯҳӣ вохӯриашро шурӯъ мекунад ва ниҳоят дӯстони гиромӣ бозӣ дар ин ҷо қисми дуввумаш ҳам ба поён расид. Танаффус мебарад ва боз мову шумо аз рӯи низомномаи агар дигар нашуда бошад низомномаи баргузории бозиҳои ҷоми Тоҷикистон ҳарчанд бозиашон каме камтар буд дар қисми дуюм он қадар намоёнтар набуд нисбат ба қисми аввал, аммо тавонистанд дар сонияҳои охири қисми боз тӯбро ба Зокир Абдулхайров мепартояд. Зокир Абдулхайров бисёр имкони олӣ ва гол. Дӯстони гиромӣ боз як голи дигарро ин навбат Саидхони Ҳамроҳхон инҷо Зокир Абдулхайров буд. Бале инҷо Наврӯз Рустамов аст ки аз ҳама хеле баланд ҷаст ва тӯб ба ӯ ҳам моил шуд. Наврӯз Рустамов, Ҳасан Рустамов бо Наврӯз Рустамов имрӯз дастаи Равшанро шояд ба бозиҳои нимниҳоӣ бароранд. Марко Милич ва инҷо 6 нафар бозигарони дастаи Истиқлол дар сафи пеш ҳастанд ва тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрда ба беруни майдон меравад ва зарбаи кунҷӣ таъин мешавад. Равшани Зафарободро 6 бар 2 ва баъдан Равшан Барчи 4 бар 2. ин бозиҳои аз ҳама метавонанд чунин имконияти ба бозиҳои нимниҳоӣ баромаданро барои худ ҳанӯз футболбозони дастаи бисёр ҳам як ҳолати хуб барои футболбозони дастаи Равшан. Зокир Абдулхайров бисёр олӣ пас медиҳад ва инҷо голи навбати 4 гол ва бозӣ фикр мекунам ки инҷо акнун тамом 4-2. Каме вақти дигар боқӣ мондааст.
мебинед инҷо бисёр дарвозабон ҳам хеле дер ба беруни майдон омад ва ин тӯбро 122 дақиқаи бозӣ 6 гол. хуб гуфта мумкин аст ки корномаи футболбозони дастаи Равшани Кӯлоб ва Истиқлол дар ин ҷо як спектакли нонавиштаро ба шумо манзур карданд. бозии зебо буд, мо аз он хеле баҳра бурдем. хуб